عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم أهل الله. Ба пеши як мулло бурдем, медаҳар буд хондакша, гуфт ки Раҳмоналӣ бигеша, раҳми худо гӯя. Ба Раҳмоналӣ, Раҳмоналӣ мегӯяш. Авқот худмон метиҳем, ахлоқча худмон мегирем. Раҳмонҷон, шунида намешунава. Гап Раҳмонҷон. Ама барои чи даво чиё намехоҳанд ё пуғоҷи чӣ сахт шидагӣ. Мана иша нигоҳ тамоман мана. Раҳмонҷон. Инаи мисол бин чӣ хел мана. Намеҷунам. Не, ҳине би. Ҳаракат нест. Мана. Мана бин. Ина кани рост. Нигоҳ. Намешаку. Ана мо ҳамида якду ҷо дидем, специально ранги толи обув, толи носки боша, ҳам қадариам мепӯшонӣ ки мисол ҳамин пуғора ин хел кажалашавӣ намемонада. Мана. Бини? Кажалаши. Ишам мисол мана ҳеҷа бин. Пуғ кажалаши нарафтагӣ. Ана миёна бин чӣ. Ой, Раҳмонҷон. Нигоҳ кун. Ӯзу каҷ. Ина азиз мана кажалагиша. Онҷо хун гирифта? Не, и вақте ки судороги қапида диди чӣ хел ҳаракат кардам суку. Аммо судороги қапидагида мо успеть накардем, дар ин печка часпид. Як бор часпид, табобат кардем, саҳат шид ки дуюмбора динам хел чӣ бигӯм, як лаҳза дар рафт ҳам хел бо часпид, дуюмбора боз сӯхт. Ин вақте ки судороги мегира, қин мешавад управлять кардан. Баъд мисол мебарем. Раҳмонҷон, Раҳмонҷон. Дар як рӯз чандта памперс? Дар як рӯз панҷта памперс, як суткада панҷ дона памперс. Пачкаи памперс чанд сомон? Пачкаи памперс ман 154 сомонӣ мегирам. Чандта дона? Турецкий 20 дона. 20 дона 154 сомон, значит 4 рӯз мебарам. 4 рӯз 5 рӯз. 4 рӯз 5 рӯз. Агар сахт эконом кунем, агар сахт эконом кунем, 5 мерасонем. Баъд барои ахлоқча гирифтан, барои мулоим кардани шикам гуфтам ку ин мисол доруҳои дуфилак, дуфу, ина мисол сенадиксин ва дигар дигар чизҳо ҳаст ку свечаҳо ҳаста, ин номаш фуромӯш кардам. Оно дигар таъсирш намерасонад барои дар омӯхта шидагӣ. Элен Клин, на Элен Клиз ба гуфтани ҳаст тайёр 29 сомону 50 дирами ҳар як донаша мегирем. Барои чӣ? Барои ахлоқчона гирифтан сахт мешава. Запор мешава, постоянный запор. Аммо ахлоқчона клизма кара мегирем ҳар рӯз. Ба он воситаи ҳамон чи. Ором шиданаш ман ҳамиёзи. Диди ку фақат гӯш кардани Субҳон Саидов. Инами Ҳофиз. Ҳофиз. Инами диск саҳар круглосуточный мондагӣ. Гӯш карда мешина ҳамона. Ай хел ҳофизо камтар ҷаз доранд, агар вая монӣ, дами хонаро ба сараш мебардора. Маъқул нест. Субҳон Саид тамом. Фақат ҳамин Субҳон Саид гуфта гашт. Субҳон Саид овардан. Бечора вай гузаштан ку. Мо хостем вай рафтем, дидан ки хай насиб набуд, ҳамин солҳо гузаштан. Раҳмонҷон, Раҳмонҷон, и Қурбоналӣ ном дорад, документ қатӣ хай гуфтам, Раҳмоналиш мегӯ. Раҳмонҷон 18 сола, 19 қадар монад. 24 июни 88 сол таваллуд шуда. Ана чӣ? Акаҷон, ба маблағи 300 сомонӣ тамом боша, қабул кунед. Гӯям ягут овардагем, ора мо мефурорем, акаҷон, ҳамо майда майда мерем. Худованд ба ниятҳои неки дунё ва охират бирасонад ва дар касбу кортон баракатҳои зиёд ато кунад. Раҳмонҷон, ма Раҳмон, вақте ки ман дар Москва будам, сайти шуморо ёфтам, фонд Таджика, ба ман хостам ба шумо муроҷиат кардам. Бисёр одамо фаҳмидам, гуфтанд, ки не, ин дурӯғ аст, ин мисол ҳама паника, пула ҷамъ мекунанд, хичон мехӯранд. Дигар ман гуфтам, не, ҳамин бача суратшам, дар гапошам бисёр одами ба виҷдон, мисол одами хайркунанда. Барои як чанд бор наисондем, ҷавоби дурусту хушро аниқ додем. Вақте ман бовар мекунам ба оно, баъд ин ки то ҳозир, то ҳамин шумо омадана, дар ман ҳар салом алейкум ва алейкум салом, чӣ хел аҳвол гуфта наисондам. Баъд бовари ман мисол дар шумо, нами фонди тоҷик, фонд Таҷика, фонд тоҷик бигем, беҳад бақувваттарам шуд. Худованд акам оқибатшонро ба хайр биёрам, нигаҳбон шумо бошад. Ҳама хайркунандаҳорам Худованд хайршонро қабул кунад. Мисол бачаҳое ки мисол бовар кунанд, дар ҳамин фонд пул гузарондану пул додана бовар кунанд. Баъд, акаҷон, дар бораи шумо медонед, ки мо финанс акиҷо мешавем, мисол даромади мо акиҷое. Дар ҳаққи ҳамон ғарибачаҳо дуо кунед, ки мисли шумо, мисол мисли ман, ки омадан ба пеш падар модар, ба пеш зану фарзандошон, иншоалло дуо кунед, ки дигарон ҳам соқ саломат. Худо ҳамашонро ба ватан, ба назди падару модар, ба назди хешошон, ба назди фарзандошон, ба ҳамашон соқ саломат бирасонашон, хайрошонро Худованд қабул бигардонад. Аллоҳу акбар. Ба тира чӣ оварда акай Парвиз ай Москва ба Раҳмона куртка оварда, я бин, ҳай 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 ҳай. Шарбача. Ҳай ҳая, ҳай ҳая ки, ҳай ҳая ки, ана ҳай ҳая ки, ҳай ҳая. Ита хирсан шида, Раҳмонҷон, э пуш дидӣ, ҳай во, ита крутой, деловой. Э э Раҳмон, Раҳмон, Раҳмонҷон, э мана нигоҳ, ине, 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 акаша, акаша. Раҳмонҷон, ма ана кастумча зебида. Ита фасон, ита хушрӯ.